ассалому алайкум дӯстони азиз, айни замон қарор дорем дар назди шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён. дар ин ҷо совхози Файзалисаи Мадилениш, дар ин тараф вокзали шаҳри Бухтар, дар ин ҷо совхози Файзали Чору Мадилениш ва дар ин тараф бошад шоҳроҳи Бухтар ва Душанбе. Хонаи имрӯзамон дар совхози Файзали Чору Мадилениш ҷой гирад. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ совхози Файзали Чору Мадилени мебошад. дӯстони азиз, ҳавлӣ 4 сотиқ замин дорад. Заминаш 4 кунҷа мебошад ва 4 дар хона плюс кухнӣ ва ҳаммом. дӯстони азиз, дар берун боз ҳоҷатхона ҳаст ва такхона, яъне подвал ҳам дорад. болош мансард, марҳамат, дари мансард аст. дӯстони азиз, даруни бино таъмир дорад. дӯстони гиромӣ, ҳавлӣ бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне спални гарнитур дорад, кухни гарнитур, кондитсионер 24 куба, ҳамаи ҳамин чизҳо меистанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо боғча ҳаст. дӯстони гиромӣ, бо барқ ва об таъмин аст. мотори насоси обам дорад. ин ҷо дари асосӣ ва ин ҷо бошад дари алоҳида барои меҳмонхона. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. дӯстони азиз, марҳамат, шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. марҳамат, тамошобинони гиромӣ, якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. масоаташ калон аст, таъмирашам таъмири хуб мебошад. дӯстони азиз, хона пешакӣ огоҳтон мекунем срочна фурӯшӣ мебошад. барои ҳамин нархашам савдо мешавад. камтар пас нархашро эълон мекунем. нархаш хуб аст. ҳавлӣ бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. айби ғарзи дута яхдон, якташ дар ин ҷо, та дигаш дар ошхона. дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як коридори дароз аст. дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳамом ва дар ин ҷо бошад кухни. дӯстони азиз, кондитсионери 24 куба аст, меистад намаш. дар наздикии ҳавлӣ мактаб, садик, бунгоҳи тиббӣ ва магазинҳо ҳастанд. дӯстони азиз, шурӯъ мекунем аз дуюм ҳуҷра. ҳама тирезаҳои бино пластикӣ мебошанд. дӯстони азиз, ин ҷо сеюм ҳуҷра, спални гарнитур меистад. ва ин ҷо охирон ҳуҷраи истиқоматӣ чорум ҳуҷра мебошад. ва ин ҷо ҳамом. дар ин ҷо дӯстони азиз, як боғча мебошад. дари подвал, ҳавлӣ подвал ҳам дорад ва ин ҷо бошад ҳоҷатхона. дар назди ҳоҷатхона боз мотори об ҳаст. дӯстони азиз, бо об ва барқ ҳавлӣ таъмин мебошад. мансардам дорад. марҳамат, на дар назди кондитсионер дари мансард аст. 4 сотиқ замин ва 4 дар хона. нархи ҳавлӣ бошад 360 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ҳам ватсап ва ҳам имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз беҳтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошен,
ва рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.